ман Музаффар Шодиев барномаи Шинобинро аз канали ютуби Шинобин тамошо кунед. барои стол мо спонсори ёфтем. столи Шинобину Баҷоди столи Шинобин 1 2 3 4 5 та стул, ята стул айноми ҳунарманд Музаффар Шодиев барои барномаи Шинобин падарка мешавад. айҷо хеста қарсак мезанем барои хеле пешниҳодо айҷо хеста қарсак мезанем. агар ошиқ наи бар ман диламро боз баргардон, маро дар олами ишқат макун беҳуда саргардон. ҳамин сурудака клипша ҳамҷа кардем акаҷон. мисолда ҳамин ёки ини хемшо ини даст агар рӯзе касе аз ман бепурсад ки дигар қасд надорад ин зиндагӣ чист насибшон накарда будайда акарам. дар ин филм агани банд будам. банд буд. роли як чиқим мекунем бар. ишқи ман гуфтам акаҷон ҳама бедуру дар шаҳр чаро ту масти хобӣ? ту хобӣ на нести ала бовар намебиёда. мегӯм ҳози дар ки ҷой аст мебиёя, ҳози телефон мекуна, ҳози дар ки ҷой аст мебиёя. байни дӯсту байни душман خامتم وای اکا خم کرد خامتم وای اکا خم کرد. همه ما باید یک جویا شویم وطن آباد کنیم. иншолло анами беҳтарин орзуя якҷоя шавем ватан обод кунем ва чӣ тоҷикистон ба пеш.